Барномаи хабарии Радиои Озодист тақдими шумо ва ман Шалои Гулхоҷа то 15 дақиқаи дигар дар хидмататон. Имрӯз 5 июн ин мавзӯъҳоро дорем. Хайр агар аз кисаи мардум бувад, Шӯрои уламои Тоҷикистон гуфт, садақаи фитри ҷамъ шуда сокинон ба ашхоси камбизоат ва ниёзманд расонда шуд. Ман метавонам ҳоло фақат аз масҷиди марказӣ бигӯям, ки дар масҷиди марказӣ 12 000 сомон аз ҳисоби намозгузорон фитри рӯза ҷамъ шуда буд. Калонтарин намоиши эътирозӣ пас аз инқилоби махмалӣ дирӯз даҳҳо ҳазор нафар дар Прага истеъфои сарвазири Чехро талаб карданд. Ва баъди афсона навбати дидор шуд. Молики қаҳвахонаи дидор мухолифи тахриби он нест, аммо ба шарте ки ҷубронашро пардохт намоянд. Агар замини мо дар кор бошад, марҳамат гиранд, ҷуброн пули метиҳам, мо мебурем, мерем, мо мерем дар дигар ҷо обод мекунем. Имрӯз дар Тоҷикистон Иди Саиди Фитрро таҷлил мекунанд. Намози имсолаи Иди Фитр дар масҷиди марказии пойтахт бо амри маъруф ва суханони табрикии муфтии кишвар баргузор гашт. Бо вуҷуди талошҳои маҳдуд кардани идгардаки кӯдакон ба ҳангоми ҷашнҳои мусулмонӣ, субҳи имрӯз кӯчаҳои Душанбе пур аз атфоле буд, ки бо халтачаҳо ба табрики наздикон мерафтанд. Аммо зоҳиран кӯшиши танзими пайвастаи мақомот ба шумораи намозгузорон дар масҷидҳову ҳам дастурхони идонаи мардум дар Рамазони имсола таъсир гузошт. Шодмони Ятим гузориш медиҳад. Субҳи 5 июн дар масҷидҳои Тоҷикистон намози Иди Фитр соати 6 баргузор шуд ва ҳазорон нафар барои иҷрои ин фариза ба масҷидҳо омаданд. Дар масҷиди марказии намози ид чун солҳои гузашта зери чораҳои амниятӣ баргузор шуд. Ин маросим ба фарқ аз солҳои гузашта бо ҳузури ками сокинон доир гашт. Саидмукаррам Абдулқодирзода, раиси Шӯрои уламои Тоҷикистон, дар мавъизаи пеш аз намоз аз ҳозирин хост, ки сулҳу оромиро қадр кунанд. Масъулони Шӯрои уламои Тоҷикистон мегӯянд, садақаи фитри ҷамъшуда аз мардум ба ашхоси камбизоат ва ниёзмандон расонда шудааст. Фитри рӯза аз оғози моҳи Рамазон ба як мавзӯи баҳсбарангез дар ҷомеаи Тоҷикистон табдил шуд. 2 сол боз мақомот аз сокинон мехоҳанд фитри рӯзаи худро на ба ниёзмандон, балки ба масҷидҳои маҳалла диҳанд. ҳоло ҷамъбасти умумӣ нашудааст, аммо ман метавонам ҳоло фақат аз масҷиди марказӣ бигӯям, ки дар масҷиди марказӣ 12 000 сомон аз ҳисоби намозгузорон фитри рӯза ҷамъ шуда буд ва мувофиқи рӯйхат ба аҳли маҳалла ва шахсоне ки муроҷиат карда буданд ба маркази исломӣ ва масҷиди марказӣ дар ҳузури як комиссияи махсус, ки раиси маҳалла ва 3 нафар аз шахсони бонуфузи маҳалла ва 2 нафар аз масҷид ва марказ намояндагон дар ҳузури ин комиссия ин фитри рӯза ба оилаҳои камбизоат яъне тақсим шуд. Баъд аз анҷоми намози ид мусалмонони Тоҷикистон тибқи анъана ба аёдати наздикону дӯстонашон машғул шуданд. Ҳарчанд солҳои гузашта мақомоти тоҷик барои танзими идгардаки кӯдакон иқдоме рӯи даст гирифта буданд, имсол дар кӯчаҳои шаҳр идгардаки кӯдакон аз субҳи барвақт мушоҳида мешуд. Дастурхони идонаи сокинон ҳам яке аз дигар мавзӯъҳое буд, ки пеш аз ҳар ҷашни мазҳабӣ мақомот барои камхарҷ оростанаш таъкид мекунанд. Дастурхони сокинони оддӣ ҳам имсол бо дабдаба ба назар намерасид. Шодмон Ятим, Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. Дирӯз наздик ба 120 000 нафар дар Прага хостори истеъфои сарвазир Андрей Бабиш ва вазири адлия Мария Бенешова шуданд. Ин калонтарин намоиши эътирозӣ пас аз инқилоби махмалии соли 1989 аст. Норозиён ҳукуматро ба фишор ба низоми додгоҳи кишвар айбдор карданд. Эътироз дар Чехия замоне афзоиш ёфт, ки пулис сарвазирро ба қаллобӣ айбдор кард ва хостори посух гуфтани ӯ дар додгоҳ шуд. Тазоҳургарон нигаронанд, ки вазири адлия метавонад ба парванда таъсир расонад. Андрей Бабиш аз соли 2017 сарвазири Чехия аст. Ӯ раҳбари ҳизби авомгарои АНО, яке аз доротарин афроди кишвар ба шумор меравад. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Муҳоҷирони кории тоҷик мегӯянд, бонкҳо дар Тоҷикистон рублҳои фиристодаи онҳоро бо қурби паст ба сомонӣ табдил карда мепардозанд ва аз ин додуситад онҳо зиён мебинанд. Муҳоҷирони тоҷик ба Тоҷикистон маблағи ангуфте мефиристанд, ки солҳои қаблӣ ҳатто ба нисфи аз маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ баробар буд. Ҳамкорам Абдулло Ашуров ба омӯзиши ин мавзӯъ машғул буд ва ҳоло омодаи посух додан аст ба суолҳои мо. Хуб, салом, Абдулло, ва нахуст бигӯ, ки чӣ гуна муҳоҷирон зиён мебинанд ва чанд сомонӣ? Салом, Шаҳло. Ба ҳисоби миёна як муҳоҷири корӣ аз 1000 рубли маблағ ирсол кардааш ҳадди ақал 3 сомонӣ зиён мебинад, чун ба гуфтаи чанде аз муҳоҷирони корӣ, ки бо мо ҳамсӯҳбат шуданд, бонкҳо 1000 рублро 143 сомонӣ табдил карда мепардозанд, ҳолон ки қурби харид дар худи ҳамин бонкҳо 147-148 сомонӣ аст. Ҳоло дар бозори ғайрирасмӣ қурби 1000 рубли русӣ бештар аз 150 сомонӣ аст ва аз ҳамин миқдор хариду фурӯш мешавад. Зиёни муҳоҷирон бо назардошти қурби ғайрирасмӣ аз 1000 рубл 17 сомонӣ аст ва баҳрабардори аслии ин маблағҳо бонкҳо ҳастанд. Хуб, Абдулло, чаро чунин вазъият ба амал омадааст? Чунки, Шаҳло, тавре медонем, дар бонкҳои тиҷоратии Тоҷикистон пардохти рубли русӣ бевосита ба муштариён манъ шудааст. Бонки миллии Тоҷикистон ҳанӯз моҳи феврали соли 2016 бо судури як фармон пардохти интиқолҳои пулиро бо рубли русӣ дар бонкҳои кишвар манъ кард. Тибқи ин фармон, бонкҳо рубли русиро бо сомонӣ табдил карда, баъдан ба муштариён пардохт мекунанд. Коршиносон гуфтанд, ҳадафи аслӣ ин аст, ки Бонки миллӣ мехоҳад рублҳои воридшуда дар хазинаҳои бонкҳо боқӣ мемонад, то онҳо аз Русия бо рубл доллар бихаранд. Аммо ҳоло амри манъи пардохти интиқоли пулӣ бо рубл боис шудааст, ки муҳоҷирон зиён мебинанд. Онҳо аз имконияти бо рубл гирифтани пули интиқолдодаи худ ва бо қурби сомонӣ ва ба қурби бозорӣ ба сомонӣ табдил додани он маҳруманд. Муҳоҷирон мегӯянд, дар сурате ки бонкҳо бо қурби бозорӣ рублро табдил карда намедиҳанд, бигзор пардохти рубл иҷозат дода шавад. Бубин, Абдулло, интиқоли пул тавассути ширкатҳои интиқоли пул сурат мегиранд. Онҳо дар бораи ин мушкил чӣ мегӯянд? Чун онҳо масъуланд, ки пули муҳоҷирон бекаму кост ба хонаводаҳояшон бирасад. Бале, ширкатҳои интиқолдиҳандаи пул аз Русия мегӯянд, муштариён ҳақ доранд аз бонкҳо талаб кунанд, ки маблағ бо ҳамон асъоре, ки ирсол шудааст, пардохт шавад, яъне рубл. Ходими маркази хидматрасонии ширкати «Золотая корона», ки худро Владимир муаррифӣ кард, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, агар бонкҳо аз додани пул бо ҳамон асъоре, ки фиристода шудааст, саркашӣ кунанд, ин гуна сарпечии онҳо саҳеҳ нест. Дар ин сурат муштарӣ метавонад ба бонкҳои дигар рӯ орад ва ё ба «Золотая корона» муроҷиат кунад ва мутахассисони онҳо ба унвони бонк дархост фиристода, ин мушкилро ҳал мекунанд. Интиқолҳои пулии муҳоҷирони кории тоҷик аз хориҷа як манбаи асосии даромади асъор ба Тоҷикистон ба шумор меояд. Бонки миллии Тоҷикистон чанд сол ин ҷониб аз нашри омори интиқолҳои пулии муҳоҷирон аз хориҷа сарпечӣ карда, онро махфӣ нигоҳ медорад. Аммо Бонки марказии Русия дар гузориши охирини худ гуфт, дар соли 2018 тавассути бонкҳо ба Тоҷикистон 2 миллиарду 553 миллион доллар маблағ фиристода шудааст. Ин маблағ баробар ба 36 дарсади маҷмӯи маҳсулоти дохилии Тоҷикистон аст. Ташаккур, Абдулло, барои суҳбати фарогир. Ман барномаи хабариро идома медиҳам. Мақомоти Тоҷикистон сармоягузоронеро ҷустуҷӯ дорад, ки дар бунёди корхонаҳои коркарди партовҳо саҳм гузоранд. Дар бораи зарурати коркарди партовҳо, ки муҳити зистро олуда мекунад, солҳост дар Тоҷикистон суҳбат мешавад, аммо ин масъала зоҳиран ҳоло ҷиддӣ гирифта шудааст. Ҳукумат ҳозир аст, ки барои сармоягузорон имтиёзро пешбинӣ намояд. Гузориши телевизиони «Настоящее время» ро Тоири Сафар тақдим мекунад. Ин партовгоҳи бузург дар канори шаҳри Душанбе бузургтарин дар Тоҷикистон аст. 40 сол аст, ҳар рӯз ба ин ҷо ҳазорон тонна партов меоранд. Ба гуфтаи кормандонаш, агар зарфҳои пластикӣ инҷоро дубора коркард кунанд, барои эҳтиёҷоти 10-солаи кишвар кофист, вале касе ба ин кор ҷиддӣ машғул намешавад. Сокинони атроф аз ин ҷо зарфҳои пластикӣ ҷамъ меоранд ва ба чанд корхонаи хурди коркарди партов мефурӯшанд. Дар корхонаи мо аз чор ноҳияҳои шаҳри Душанбе партовҳои сахти маишӣ ворид мешавад. Тавассути ҳамин техникаҳои махсуси партовкашонӣ дар як шабонарӯз аз 120 то 150 рейс ворид мешавад, аз 750 то 1000 тонн. Тақрибан 10 сол аст дар Тоҷикистон дар бораи коркарди саноатии партовҳо суҳбат мешавад, вале акнун мақомот барои расидан ба ин ҳадаф камар бастаанд. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозир стратегияи миллии оиди идоракунии партовҳои сахти маишӣ таҳия карда шуда истодааст ва дар баррасӣ қарор дорад, ки дар он тамоми паҳлӯҳои ин самт ба ҳисоб гирифта шудааст, аз ҷумла воридоти техника, технологияи нав ва коркарди он. Дар Тоҷикистон 24 корхонаи хурди коркарди партов ҳаст, ки бо таҷҳизоти қадимӣ кор мекунанд. Аксарият ба оҳангудозӣ ва истеҳсоли хула машғуланд, чун кори осон аст. Корхонаи Ормон яке аз корхонаҳои камшуморест, ки дар баробари оҳан, резин, чӯб ва дигар партовҳои табииро коркард мекунад. Аз партовҳои табиӣ нурӣ истеҳсол мекунанд ва 1 метри мукааби онро $7 мефурӯшанд. Резину шишаро ба корхонаҳои дохилӣ мефурӯшанд. Мушкили асосӣ дар Тоҷикистон мавҷуд набудани саноати дурусти коркарди зарфу бастаҳои пластикӣ аст, ки таҷзия намешаванд ва муҳити зистро олудаву вайрон мекунанд. Агар ин масъаларо ба зудӣ ҳал накунанд, Тоҷикистон дар дохили зарфҳои пластикӣ нафасгир мешавад. Ҳозир дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Ваҳдат ва шаҳри Хоҷанд корхонаҳои коркарди партовҳои пластикӣ ҳастанд, лекин талаботе ки имрӯз ҷумҳурӣ ба он дорад қонеъ карда наметавонад. Дар Тоҷикистон зарурати тақсиму ҳифзи ҷудогонаи партов ҳам пеш омадааст, ки коркарди дубораи онро осону кам харҷ мекунад. Вале кай дар Тоҷикистон ба тақсими ҷудогонаи партов мегузаранд, маълум нест. Мақомоти шаҳри Душанбе ба тахриби боз як қаҳвахона дар пойтахт дасту остин барзаданд. Онҳо гуфтанд, қаҳвахонаи Дидор барои фаъолият санади зарурӣ надорад ва ба меъёрҳои бехатарӣ ҷавобгӯ нест. Ин дар ҳолест, ки як моҳ пеш қаҳвахонаи дигаре бо номи Афсона дар маркази пойтахт чапа карда шуд ва даҳҳо нафар бекор монданд. Моликони қаҳвахонаи Дидор дар мавриди иқдоми шаҳрдорӣ чӣ мегӯянд, дар гузориши навбатӣ тамошо мекунем. Ин анбӯҳи зиёди кормандони ҳифзи ҳуқуқ на барои сар задани кадом ҳодиса, балки барои назорати тахриби қаҳвахона омадаанд. Субҳи 4 июн мақомот бо шумули кормандони ҳифзи ҳуқуқ, оташнишонӣ ва ҳам сохтмончиён ба тахриби қаҳвахонаи Дидор шурӯъ карданд. Соҳибмулкони Дидор мегӯянд, қаҳвахона беш аз 35 сол боз фаъолият мекунад ва ҳамаи ҳуҷҷатҳои лозимиро доранд. Пофишории соҳибмулкон барои тахриб накардан натиҷа надод. Агар замини мо дар кор боша, марҳамат гиранд, ҷубронпулӣ меатиям, мо мебурем, мерем, бо мерем дар дигар ҷо обод мекунем, боз ҳамона дар ҳукумати шаҳр мегузорем. Фақат муроҷиат ба Рустам Эмомалӣ дорем, ки ба доди мо бираса. Илтимос, ки як ҳуҷҷати мо як назар гузарона, тамом. Мақомот гуфтанд, ин ошхонаро бо сабаби ғайриқонунӣ будан ва ҳам дар зери хатти баландшиддати барқ ҷойгир шуданаш тахриб мекунанд. Ҳайати мақомот бо раҳбарии раиси ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар маҳалли ҳодиса ҳузур доштанд. Моро дар маҳалли ҳодиса нагузоштанд то бо масъулони мақомот суҳбат кунем. Дар ин қаҳвахона ҳудуди 30 нафар кор мекарданд. Ин қамо ҳама бевал сағираҳо дар инҷа кор мекунанд. Дар як 7 моҳ се кас ая оила ҳами соҳибмулк гузаштагӣ 25 та сағира дорем. Бовар кунӣ, ҳама бевазану сағираҳо монданд. Дар қарори раиси шаҳри Душанбе омадааст, ки қаҳвахонаи Дидор бо сабаби худсарона сохтанаш аз ҳисоби соҳибмулк тахриб шуда, ҷубронпулӣ пардохт нашавад. Соҳибмулкон мегӯянд, макони имрӯзаи қаҳвахонаи Дидор аз соли 1984 ҳамчун дукони фурӯши нӯшока бунёд шуда, дар солҳои баъдӣ васеъ шуда ва соли 1996 хусусӣ шудааст. Ва бинандагони бениҳоят азиз, барномаи имрӯзро бо ҳамин гузориш поён мебарем ва шумо метавонед тафсилоти хабарҳои рӯзро дар сомонаи Радиои Озодӣ зери нишонии www.ozodi.org дастрас кунед. Ҳамчунин видеоҳои диданиро метавонед дар ҳамин ҷо, яъне дар канали Радиои Озодӣ дар YouTube бо номи Озодӣ видео тамошо кунед. Ҳамчунин Радиои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ саҳифаҳои махсуси худро дорад, ки гузоришҳои диданӣ дар он ҷо ҳастанд. Фардо субҳи барвақт навиди бомдодӣ тақдиматон мегардад. Бори дигар Иди Саиди Фитр муборак бошад. Худо нигаҳдор.